таъкиди Эмомалӣ Раҳмон ба зарурати таҳкими қудрати дифоии Тоҷикистон. имрӯз дар Тоҷикистон 7 заминларза рух дод. Кӯли Сарез ҳам ларзид. дар соли 2022 фақат ба вилояти Суғд тобути 545 нафар муҳоҷир аз хориҷ оварда шудааст. туркия консулгарии Афғонистон дар Истанбулро ба дипломати Толибон вогузор карданист. эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, имрӯз 23 феврал зимни табрикоташ ба муносибати 30-юмин солгарди таъсиси артиши кишвар гуфт: вазъияти минтақа ва ҷаҳон зарурати ҳифзи тамомияти арзии ҷумҳурӣ мақомоти кишварро водор мекунад ки барои таҳкими иқтидори мудофиавии Тоҷикистон чораҳо андешанд. раис ҷумҳур гуфт: ҳодисаҳои солҳои охир дар ҷаҳон моро водор месозад ки ҷиҳати ба талаботи рӯз мутобиқ гардонидани сатҳи омодагии қувваҳои мусаллаҳи худ ва таҳкими иқтидори мудофиавии кишвар чораҳои зарурӣ андешида шаванд. илова бар ин, раис ҷумҳури Тоҷикистон афзуд: мақомоти ҷумҳурӣ низ ба зарурати ҳифзи истиқлолият, озодӣ ва тамомияти арзии кишвар маҷбур шуданд ба чунин иқдомот даст зананд. аз гуфтаҳои Эмомалӣ Раҳмон бармеояд, ки ҳукумати Тоҷикистон барои таҳкими иқтидори дифоии кишвар иқдомҳое доштааст. аммо Эмомалӣ Раҳмон нагуфт, ки то чӣ ҳад иқтидори дифоии кишвар хубтар шудааст. гуфтанист, иқтидори дифоии Тоҷикистон байни кишварҳои Осиёи марказӣ заифтарин ва ҳатто заифтар аз иқтидори ҳарбии Қирғизистон мебошад. имрӯз дар Тоҷикистон якбора чанд заминларза рух дод. бино ба иттилои хабар, пойгоҳи иттилоотии Хабар-24 маркази заминларза дар наздикии кӯли Сарез гуфта шудааст. ба иттилои манбаъ, чанд зилзила пай дар пай бо магнитудаи 5-6 балл ба амал омадааст. ларзиши замин дар Душанбе низ эҳсос шудааст. такон дар Узбекистон, Қирғизистон, Афғонистон, Чин ва Покистон дар масофаи то 600 километр аз маркази заминларза эҳсос шудааст. Сразу два землетрясения произошли сегодня в Таджикистане. Эпицентр находился недалеко от Сарезского озера. После мощных подземных толчков последовало несколько авторшоков силой 5-6 баллов. Незначительные подземные колебания почувствовали в Душанбе. Толчки ощущались в том числе в Узбекистане, Кыргызстане, Афганистане, Китае и Пакистане на расстоянии до 600 километров от эпицентра землетрясения. Жертв и разрушений не зафиксировано. дар ҳамин ҳол хабаргузории ДН навиштааст, ки заминҷунбии имрӯза дар Тоҷикистон бо иқтидору 7,2 балл буд. аммо ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои изтирории Тоҷикистон дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз 7 заминларза рух додааст. аввалини он соати 5:55 субҳ дар 88 километрии ғарби маркази Мурғоб бо қувваи 5 балл дар умқи 10 километр заминро такон додааст. зилзилаи дуюм соати 6:37 ба вақти маҳаллӣ рух дода дар 67 километрии ғарби маркази ноҳияи Мурғоб дар шарқи Тоҷикистон, 400 километрии ҷанубу шарқи Душанбе ва 30 километрии шарқи кӯли Сарез дар умқи 20 километр бо иқтидори 6,8 балл заминро ларзондааст. ҳамин тавр то соати 13:01 ба вақти Душанбе 7 маротиба замин ларзидааст. аммо маркази заминларзаҳо дар кӯҳҳо ва дар минтақаҳои беодам будааст. ёдовар мешавем, ки шиддат дар Хорух 5-6 балл, дар Душанбе 2-3 балл буда талафоти ҷонӣ ва харобиҳо ба қайд гирифта нашудааст. дар соли гузаштаи 2022 танҳо тавассути фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд аз Русия 545 адад тобути муҳоҷирон оварда шудааст. шумораи тобутҳое ки тавассути роҳи оҳан ва заминӣ оварда шудааст аз ин ҳисоб берун аст. ҳамин тавр тавассути фурудгоҳи Хуҷанд шумори тобути нафароне ки дар муҳоҷират фавтиданд ва давоми соли 2022 ба кишвар оварда шуданд нисбат ба соли 2021 ба 326 адад зиёд будааст. дар соли 2021 ки ба сабаби COVID-19 роҳҳо баста буд, тавассути фурудгоҳи Хуҷанд 219 адад тобут оварда шудааст. Қурбони Алимардон, директори ҷСК фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд, зимни нишасти матбуотӣ бо гузориши ин хабар гуфтааст: барои хизматҳои ба хешу табор супурдани тобут хадамот дар фурудгоҳ пул намегирад. ҳамаи расмиёт дар як муддати кӯтоҳ ба таври ройгон анҷом дода мешаванд. ин ҳам дар ҳолест, ки фаъолон дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои интиқоли тобути дар муҳоҷират фавтидагон эълони ҷамъоварии маблағ мекунанд. дар аксари ҳол муҳоҷирон аз он шикоят мекунанд, ки
намояндагиҳои дипломатии Тоҷикистон дар Русия, ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ ва ҳам фурудгоҳҳо дар кишвар ба ҷои кӯмак дар ҳуҷҷатгузорӣ ва интиқоли тобут пул талаб мекунанд. ногуфта намонад, кам нест ҳолатҳое ки ба хотири гаронии масрафи роҳ ва интиқоли тобут ба ватан ҷасади фавтидагон дар диёри ғурбат гуронида мешавад. давлати Туркия ҳам тасмим дорад консулгарии Афғонистон дар Истанбулро ба Толибон вогузор кунад. дар ин бора Афғонистон Интернешнл бо истинод ба манобеаш хабар медиҳад. ба гуфтаи манобеъ, ба кормандони консулгарии Афғонистон дар Истанбул ҳам гуфта шуда ки барои таҳвили ин намояндагӣ ба Толибон омода шаванд. манобеъ мегӯянд, Толибон Гул Муҳаммад Задронро ба унвони дипломати худ ба ин консулгарӣ муаррифӣ карданд. пештар ҳам Афғонистон Интернешнл ба асноди даст ёфта будааст ки нишон медод вазорати хориҷаи Толибон 3 дипломати Афғонистон дар Туркияро барканор кардааст. то кунун ҳеҷ кишваре Толибонро ба расмият намешиносад, аммо шуморе аз кишварҳо чун Русия, Покистон, Чин, Эрон ва Туркманистон ки равобити наздике бо Толибон доранд, дипломатҳои ин гурӯҳро пазируфтанд. давлати Туркия ва мақомҳои Толибон то кунун дар мавриди таҳвили консулгарии Афғонистон ба Толибон ибрози назар накарданд.